Тантанаи деринтизор. Хотирмону шавқангез. Баъди чанд соли таваққуф мо бармегардем. 11 декабр, соати 16, Кохи Суруш. Шарики кул Орион Бонк. Шарики расмӣ Мармарӣ. Тарона Music Award, тантанаи ҳунар. Бо нигаҳи мастӣ ҷамолат шудам, бемаю соғар азм жичта. Ё ту биё боз ба паҳлӯи ман, ё ки маро бар азм жишта. Ё ту биё боз ба паҳлӯи ман, ё ки маро бар азм жишта. Ҳайму кабутар азм жишта, ма ки ту парпар азм жишта. Ҳайму кабутар азм жишта, ма ки ту парпар азм жишта. Мардум тахизанде мо ғайбат кунанд, ма ки ту бовар азм жишта. Мардум тахизанде мо ғайбат кунанд, ма ки ту бовар азм жишта. Аз хокенум роста пудем пабет салове месмер азм жишта. Аз хокенум роста пудем пабет салове месмер азм жишта. Ҳайму кабутар азм жишта, ма ки ту парпар азм жишта. Ҳайму кабутар азм жишта, ма ки ту парпар азм жишта. Парда хоя мусевдентенев ке сакенум сар азм жишта. Парда хоя мусевдентенев ке сакенум сар азм жишта. Дан да да дан да дан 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 да да дан да дан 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 да да дан да дан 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 да да дан да. Ҳей! Ман дигар ҳарф надорам, браво! Ин саҳар қати одатан мо саҳар одатан саҳар дер бедор мешавем. Бале, ва аҳли ҳунар ҳама ҳамин гунаанд, дер бедор мешаванд, тамоми шаб ба корҳои эҷодӣ машғуланд ва қариби рӯз хоб мераванд. Ин одате қариб теъдоди зиёди шахсони эҷодӣ аст, яъне шаб барои корҳои эҷодӣ бисёр муфид аст. Медонед чаро? Чунки шаб оромиш дорад. Аксари оҳангҳоро ба назарам шумо шаб иншо мекунед. Албатта, албатта, албатта. Ва шабҳоро шумо дар куҷо пушти сар мекунед? Бисёр дар студия. Дар Утали Сирено не? На, на, дар отели Серено то соати, агар бошад, 12 бошад, баъд он тарафаш гого дар студия. Чаро шумо зиёд он ҷо меравед? Ин ҷои писандидаи Нобовар Чаноров аст. Бисёр ҷои ором аст, бисёр ҷои ором аст. Он ҷо чизе эҷод мекунед? Мешавад, пайдо мешавад гого. Зеро бисёри авқот ман шуморо он ҷо мебинам, дар ҳамон ҷо. Ҳатман, баъд аз агар ягон тӯю суру маърака бошад, баъд аз ин вақтҳо ҳатман як соат, 2 соат дар унҷа мерам, дам мегирам. Бисёр хуб. Аҳмадҷон, шумо аз аввали барнома сукут кардаед ва чизе намегӯед. Ва мехоҳам, ки дар бораи умуман эҷодиёти худатон ҳарф бизанед. Шумо бо гурӯҳи Шамс пайвастед ва таронасароии шумо кам шуд. Чаро? Таронаҳои алоҳидае, ки аввал мебаровардед, ҳоло намебароред? Ҳоло ҳаста, дар нақша ҳаста, майда майда. Оҳиста оҳиста. Яъне барои шумо дар гурӯҳ якҷоя баромад кардан шавқовар аст ё ин ки алоҳида? Албатта, шавқовар аст. Ман гап занам дар бораи Аҳмад, хубтар мешавад. Аҳа, майлаш, марҳамат. Аҳмад аз ман сину сол як сол калон аст ва мо дар як ноҳия, дар як қишлоқ, қариб гӯем, ки ба воя расидем. Кадом деҳа? Деҳаи Баҳрушону Деҳрушон, ино як қариб ки як қишлоқ ҳастанд, бо ҳам ҳастанд, қишлоқҳои калонтарин, деҳаҳои калонтарини ноҳияи Рушон, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. Ва Аҳмад як сол пеш аз ман дар мактаби мусиқии ноҳияи Рушон мехонд ва Вақте ки ино як дафъа омадан, ҳамчун сафари ҳунарӣ ба деҳаи мо, Аҳмад аккордеон хеле хуб менавохт ва манам менавохтам. Ва баъд фаҳмидам, ки ман бояд, манам бояд ба мактаби мусиқӣ равам. Ва рафтем мактаби мусиқӣ ва аз ҳамун рӯз мо бо ҳам ҳастем ва давраи донишҷӯӣ бо ҳам будем, як гурӯҳи хуб доштем, вале баъд аз ҳамин Номи гурӯҳ чӣ буд? Гурӯҳи мо аввал Шоҳносир будем, Носир будем, баъд Осмон буд гурӯҳ. Чаро, ба хотири чашмаи Носир ин гурӯҳ? Чашмаи Носир дар шаҳри Хоруғ. Чашмаи Носир дар Пашно, вале дар ҳамун деҳае ки мо дорем, дар инҷа ҳам қадамгоҳи пири Шоҳносир мегӯем мо. Ва як гурӯҳи хубем буд, муваффақам будем, вале дар вақти ҳамин бесару сомониҳо бо пош хӯрдем. Ва дар Бадахшон бо дубора бо ҳам будем ва боз омадем ба шаҳри Душанбе, аз соли 97 бо ҳам будем. Ва аз соли 2010 дубора Аҳмада ман гуфтам, ки бояд мо бо ҳам бошем, ва то ҳанӯз бо ҳам ҳастем. Яъне дар солҳои аввале, ки шумо рӯи саҳна меомадед дар ҷашнвораи суруди сол, Аҳмад бо шумо набуд? Аҳмад набуд он давра, он давра набуд. Ва як чиз дигар, роҷеъ ба ҳамин Тарона Music Award мехоҳам савол бидиҳам. Дар он солҳо шумо кадом таронаҳоро пешкаш кардед? Биёед, дар бораи таронаҳое, ки шумо дар суруди сол хондед, ҳарф мезанем. Рости гап, соли аввал, соли 2003. Соли 2003 яку якбора суруди «Аз хона баромадем», ҳамун суруда сабт кардем. Ва он суруд он давра, дар ҳамон давра, яъне ки худи сабк, ҳамин сабк, ҳамин стил дар мо кам буд. «Аз хона баромадем». «Аз хона баромадем», чунки то он дам суруди «Ба маноред», «Ба маноред». «Ба маноред» буд, ба сабки ҳамин сабк буд ва аз суруд Давлат Назаров иҷро мекарданд. Ва дубора мо суруди дигарро сабт кардем ва сабки нобоварӣ. Сабки мо буд, сабки гурӯҳи Шамс пайдо шуд. Ва худи ҳамон суруд дафъатан муваффақ шуд. Соли баъдиш чӣ? Соли баъдиш мо баъд аз вақте ки соли 2003 буду, баъд аз як ҷамъомад буд дар ресторани Диёр, агар ёд дошта бошед. Бале, ёдам аст. Дар ҳамонҷа ба Азия Плюс як ҷамъомад баргузор кард ва ман ҳамонҷа ба гуфтам, ки як суруд, суруде ки не, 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 суруде чи, ҳамон суруде ки кам балуч аст, аз Балучистону ан чиз микс кардем. Гуфтем, соли оянда ҳамин суруд ҳатман мо чӣ мекунем. Ва баъдан соли 2004 буд, 2005, мо гуфтем, ки не, мо иштирок намекунем дигар. Чаро? Намедонам, чӣ буд, ки гуфтем, не, хай, мо не. Баъд яку якбора қариб ки як 5-6 рӯз монд то Ҳатто дар «Навои дил» ҳам будед шумо. Баъд 5-6 рӯз монд то ҷашнвора. Ҷашнвора. Ва мо як шаб дар студия будем, баъд гуфтем, ки хай, биёед, ҳамин суруди «Ёри ман», суруди «Ёри ман», ёри ман, рабобчай зилак чизил, амона кардем. Баъд саҳар бурдам Азия Плюс. Беҳад таронаи хуб буд. Азия Плюс бурдам, унҷа дар интернет буд, яъне ки озмун, ва мебинем, ки суруди «Ёри ман» дар ҷои аввал аст. То ҳозир ин таронаро то ҳол месароянд, бале. Чунки суруд дар ҳақиқат суруди таърихӣ аст. Ин суруд, мо боро гуфта будем, ки суруд, суруда падарои мо хонданд, бобоҳои мо хонданд. Барои мисол, падари Аҳмад Асалбеков ва падари худораҳматӣ Муборакшо ин таронаро месуруданд. Ва устоди мо Яъне ин таронаи халқӣ аст. Гурмин Завқибеков ин суруда аввалан дар соли 941 дар Москва, дар даҳаи адабиёти тоҷик, падари Муборакшо хонд дар назди Калинину, Сталин. «Ёри ман». «Ёри ман, ёри ман». Ва Аҷоиб, дар назди Сталин. Дар назди Сталин дубора чиз кардам. Ва барои ҳамин суруд баъдан ба падари Муборакшо медалам доданд. Аҷоиб! Ва бубинед, шунавандаҳои азиз, бубинед, ки ин таронаро, таронаи «Ёри ман», «Ёри ман, ёри рабобча як зилак чизил, ёри ман», ҳамин хонайнан. Ин таронаро Ҳамун соли 2005 мо ина гирифтем, такмил додем, бисёр чиз кардем. Бале, дар соли 1941 дар даҳаи фарҳангии Тоҷикистон дар Москав Иосиф Иссарионович Сталин ин таронаро гӯш кардааст. Аҷаб таърихи зебое доштааст. Баъди чанде суҳбатро идома медиҳем бо Нобоварҷон Чаноров. Азия Плюс ва Ориёнбонк тақдим мекунанд. Тарона Music Award 2021. Ҳодисаи деринтизор. Хотирмону шавқангез. Баъди чанд соли таваққуф мо бармегардем. 11 декабр, соати 16, Кохи Суруш. Шарики кул Ориёнбонк. Шарики расмӣ Мармарӣ. Тарона Music Award, тантанаи ҳунар. Плюс. Дурбин. Нобовар, мехоҳам, ки як савол пешкаш кунам. Шумо ҳоло дар суҳбат гуфтед, ки як лаҳзае фаро расиду шумо гуфтед, ки дигар дар ин ҷашнвора иштирок намекунед. Ин чӣ лаҳза буд? Мехоҳам, ки муфассал дар ин бора ҳарф мезанед. Ҳатто наметавонам гуфтан, ки барои чӣ. Шояд, ки бисёр банд будам. Ҳамон вақту ман бисёр банд будам, сафарҳои хориҷа зиёд доштам, контракт доштам бо дар хориҷа як бо се компания ва ҳамин чиз буд, ки шояд ҳамин буд, вале шояд, ки як чиам буд, вақт кам буд дар ҳақиқат. Вале баъдан мо як бего ҷамъ шудем ва суруди ёри мана сабт кардем ва гуфтам, ки барои чӣ не. Баъд бурдем, додем, ки аллакай то бега дидем, ки суруд дар мадди аввал меистад, дар чизи аввал. Ва баъдан гуфтем, хай, ҳамин хеле ки бошад, чӣ ки дар аввал гуфтем, ку як такон дод, як стимул пайдо кард барои тамом ҳунармандон. Ва гуфтем, ки хоб, мо суруди Гули лола хондем. Баъд аз суруди Гули лола, ин соли 2005 буд, суруди ёри ман, баъд барои суруди Гули лола мо махсус либос тайёр кардем, либосҳои махсус буданд барои. Баъд гуфтем, барои ёри ман бояд либоси дигар бошад. Чӣ гуна либос буд? Боз ҳамон либосҳои сафед, вале бо чиз, орнаментҳои дигар кардем, яъне ки Яъне либоси миллиро истифода бурдед? Албатта, сурудҳои миллӣ буданд. Либоси миллии бадахшониро. Бадахшонӣ, вале дар суруди ёри ман аллакай мо аз ҳамаи минтақаҳо гирифтем, каме, яъне ки орнаментҳо каме нозикҳои дигар минтақаҳо гирифтем ва ин либосро тайёр кардем бо Мавлуда Ҳамраева. Ногуфта, Мавлуда Ҳамраева яке аз тарроҳони машҳури Тоҷикистон. Ногуфта намонад, ҳамин либосҳои миллии бадахшонӣ рамз доранд. Яъне ман мебинам, ки масалан домодҳо дар сарашон тоқии сурх мемонад, ҳатман сурх, ва касе боз сабз мемонад. Ҳамин рангҳо, сурху сабз, инҳо ягон хоб маънояшон чӣ гуна аст? Сабз як Ранги умумӣ аст. Ранги умумӣ аст ва дар ҳама вақт, вале сурх махсус барои домод. Барои домод аст. Рамзи сурхӣ аст, сурху сафед, чунки арӯс сафеду сурх мепӯшад ва домодам ҳамин хел бояд сафед мепӯшид. Масалан, шахсе ки ҷавонмарде ки домод нест, ҳақ надорад, ки тоқии сурх мепӯшад? На, ҳақ дорад, ҳақ дорад, ҳақ дорад, албатта, вале зиёдтар вақт дигар рангҳо, барои мисол сабзу каме торикчопу. Умуман тоқиҳои сиёҳмон набуд дар мо, вале ҳоло сиёҳ пайдо шуд ва сиёҳ, тоқиҳои сиёҳ. Асосан сабзу сурх буд. Сабзу сурх буд асосан. Ва агар ягон ҷавон, масалан, дар сараш тоқи сурх кунаду дар ҷодаҳо баромада қадам занад, мардум намегӯянд, ки ин домод бошад, чӣ, ин тавр нест? Шояд бигӯянд, шояд бигӯянд, шояд бигӯянд, вале кам буд. Вақте ки тоқиҳои нав фақат дар ягон ҷашн, дар ягон хурсандиҳо мепӯшиданд ва ин хел тоқипӯш зиёд буд. Инҷо савол омадааст тавассути Вайбер, мепурсанд, ки таронаи Бобои Ғаффор, яъне таронаи Кабутар, таронаи Бобои Ғаффор аввалаш аз кинофилм гирифта шудааст, аз кинофилми Муҷассамаи ишқи Мирзоширинов гирифта шудааст ва ин оҳанги Далер Назаров аст, моликияти зеҳнии Далер Назаров аст. Оё моҷаро сар назад барои истифода бурдани ин тикаи оҳанг, ки мутааллиқ аст ба Далер Назаров, яъне моликияти зеҳнии Далер Назаров аст? Ягон моҷаро сар назад? Хоб, ин ки савол медиҳад? Ин яке аз шунавандаҳои радиои мо аст, рақами телефонаш ҳасту исмаш нест. Хоб, бисёр хуб, бисёр саволи хуб аст ва ман мехоҳам, ки зиёдтар ин хеле саволо бошанд, ки дар ҳақиқат маълум шавад ва дар ҳақиқат барои як ҳунарманд бозам як такони дигар бидиҳад. Хоб, ин мусиқии аввале ки ҳаст, ин аз дар ҳақиқат аз кинофилми Муҷассамаи ишқ аст ва ин моли Далер Назаров аст ва ин дар студияи гурӯҳи Шамс сабт карда шуд ва моли Далер Назаров аст. Ва моҷаро байни мо сар надод ва нахоҳад дод, чунки мо бародар ҳастем. Яъне бо ризоият ин корро кардед? Мо бародар ҳастем ва мо, яъне ки Далер пири кори мо аст ва вақте ки аз рӯи эҳтиром. Эҳтиром, вақте ки ман хостам, ки ин суруд, умуман дар Бадахшон будем, ману Аҳмаду Иқболшоҳ бо гурӯҳи Шамс дар Бадахшон будем. Дар хонаи як дӯсти мо ин суруда хондем ва ин сурудам бигӯем ки халқӣ аст, аз суханаш аз Пайшанбе Давлатов аст ва мо бихондем дар ҳамон хона. Дар Бадахшон суруда мехондам, вале бо дигар сабт мехонданд ва мо хондем ва гуфтем ки ҳамин суруда мо сабт мекунем. Ва баъд омадем дар Душанбе, боз фаромӯш кардем ин сурудро ва як рӯз боз дар студия ина хондем ва ман бо аккордеон ҳамин чиза навохтам. Баъд гуфтем ки биё, ина барои ҳамин суруд мекунем ва баъд гуфтем пайваст мекунем. Пайваст мекунем, вале аввалаша аз ҳамун мусиқии Далер истифода мебарем. Баъд бо Далер. Яъне иҷоза доданд? Албатта, иҷозат пурсидам. Гуфт, аз рӯи адаб ва аз рӯи эҳтиром гуфтам ки Далерҷон, ман мехоҳам ки, гуфт ки бо ҷону дил. Ва ҳангоме ки ин оҳангро сохтанд дар студияи Шамс. Шамс сохтанд, навозандаҳо яъне шумо будед, ҳамон дар филм садо медиҳад, он мусиқиро шумо навохтаед? Албатта, онҷо Шумо чӣ навохтед онҷо? Аккордеон, саксофон. Аккордеон, саксофонро шумо навохтед? Не, саксофон Ёқуб навохт. Саксофонро Ёқуб Мандолина навохт. Иқболшо навохт ва гитаро, ба фикрам, Аброр Назаров ва Далер худашон навохтанд, бас ҳам Далер навохт. Мусиқие ки дар кинофилми «Муҷассамаи ишқи» Умед Мирзоширинов истифода шудааст. Албатта, ҳамон аввали ҳамин мусиқии кабутар. Вале баъд, яъне ки мо иҷозат пурсидем, гуфтам ки ҳамин ман истифода мебарам, гуфт ки ба ҷону дил. Ва масалан, дар оҳангсоз Далер Назаров аст? Албатта, моли Далер астин, ама фикри Далер аст, идеяи Далер астин. Хуб, инҷо боз савол омадааст. Салом, акай Нобовар, бигӯ мо, салом, акай Нобовар, бигӯед, мо кӯдакем ки ҷанг мекунем? Гуфта будем мо, на, мо кӯдак нестем, вале дар ин мавридҳо зиёд байни ҳунармандон ҷангҳои сахт мешаванд, вале байни мо нахоҳад буд ин ҷанг. Мо он қадар шояд ки бизнесмен набошем, шояд ки ин муҳаббат аст, ин ишқ аст ва мо зиёд чизҳо аз Далер истифода мебарем, зиёд чизҳо, яъне ки Маслиҳат мепурсед? Албатта, бемаслиҳат ва тамоми чизе ки ҳаст, мо маслиҳат. Ва воқеан Далер Назаров на танҳо барои гурӯҳи Шамс, балки барои кулли ҷавонон ҳодӣ аст, яъне ҳидоятгар ҳодие ҳаст, ки роҳро нишон медиҳад ба самти мусиқии асил, ба самти фарҳанги асил. Ва хеле ҷолиб аст, ки Далер Назаровро дар ҷашнвораи Тарона Music Award бубинанд ва ман барои шумо мегӯям, ки шояд шумо Далерро мебинед ва албатта ба ҳайси иштирокчӣ неву, ба ҳайси меҳмони олиқадр, пирикор, метр, маэстро Далер бояд бошад, зеро Далер рамзи фарҳанги миллати мо аст. Ба ҳар сурат, дӯстони азиз, суҳбатро баъди чанде боз бо Нобоварҷон идома медиҳем. Атрофи нақшаҳои Нобовар ин замон саволҳоро пешкаш хоҳем кард, мунтазир бошед. Азия Плюс ва Ориёнбонк тақдим мекунанд. Тарона Music Award 2021. Ҳодисаи деринтизор. Хотирмону шавқангез. Баъди чанд соли таваққуф мо бармегардем. 11 декабр, соати 16, Кохи Суруш. Шарики кул Орион Бонк. Шарики расмӣ Мармарӣ. Тарона Music Award, тантанаи ҳунар. Мақсад робита, суҳбат ва тамоси ҳамешагӣ бо дӯстон дар Азия Плюс. Дурбин. Нобоварҷон, акнун як савол пешкаш мекунам. Ин савол каме ба соҳаи шумо пайвастагӣ дорад. Сабаби дарозумрии таронаҳои шумо дар чист? Зеро мо мебинем, ки аксари таронаҳое, ки имрӯз ба бозор ворид мешаванд, ба бозори фарҳангии мо ворид мешаванд, умри кӯтоҳ доранд: 3 моҳ, 4 моҳ, 6 моҳ, як сол, ва баъд мераванд ба фаромӯшхонаи зеҳнҳо, фаромӯш мешаванд. Вале таронаҳои шумо, ман ҳозир мебинам, ҳамон таронаи «Ёри ман, ёри ман» ё ин ки «Балалазор», ин таронаҳо таърихи тӯлонӣ доранд, вале то ҳол зиндаанд ва ин таронаҳо як кашише доранд, як ҷозибае доранд, ки ҳамеша ҷалб мекунанд диққати одамро. Ман дар ҳайратам, асрори дарозумрии таронаҳои шумо дар чист? Илтимос, ин сирро кушода бигӯед. Ва чанде пеш, то шурӯъ шудани суҳбати мо, инҷо реклама садо дод ва дар ин фурсат ман аз Нобовар пурсидам, ки биёед, дар бораи ин мавзӯъ ҳарф бизанем. Мубориз Нобовар гуфт, ки не, ман дар ин бора дар ягон мизи мудавар ҳарф мезанам, вале ман наметавонам мунтазири мизи мудавар бошам. Дар мизи мудавар шояд ягон рӯзноманигор ин имконро аз ман мегирад ва ман мемонам, ин мавзӯъ мемонад. Хоб, саломат бошед, бародари мо. Ягон рӯзноманигор аз шумо ина гирифтан наметавонад. Фикр мекунам, ки дар фикри онҳо ин чиз пайдом намешавад. Онҳо фикр мекунанд, ки чизе ҳаст, чизе хуб аст. Биё, мо ина ин хел шарҳ бидем, яъне ки ҷисми инсон аст ва ғизо мехоҳад. Барои мисол, як нӯшоба, нӯшокии нав пайдо мешавад ва дар тӯли як моҳ фақат ҳамона мехаранд, баъд мефаҳманд, ки ин заҳр аст. Ина мусиқиам ҳами хеле аст, яъне ки мо мусиқии мо умри дароз дорад, яъне ки ин бар рӯи инсонҳо, ба генокодам гӯем, ба генокод. Мисол, барои мисол, дур намерем, барои миллати тоҷик, барои мардуми мо, яъне ки бисёр таъсир мерасонад. Барои чи таъсир мерасонад? Яъне ки ин таҷриба гузаронда шудааст аз тарафи гурӯҳи Шамс ва аз тарафи ман шахсан, мисол, ва мо ин чизҳоро аз худгузарон намекунем. Мо намегӯем, ки мо як суруд мекунем дуруст. Аз аввал ки мо бо ҳунар, бо мусиқӣ ишқ дорем, мо тасодуфӣ нестем дар ин чиз. Мо бисёр кор кардем, бисёр чиз ёд гирифтем, бисёр чиз таҷриба омӯхтем ва аз ҳамин сабаб, вақте ки як чиз мо тайёр мекунем, уна мо бисёр ҳаматарафа, аввалаш ки вай дар таҳкурсии мусиқии суннатии мо ҷур мешавад ва ҷур мекунем ва таъсираш бисёр аст. Ва мардумое ки ҳамун нӯшобае ки мехӯранд, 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 боз мефаҳманд, ки оби тоза хубтар аст, оби чашма хубтар аст ва ҳамин ҳам аст. Ва боз мебиёнд ба ҳамун об, ба ҳамун обе, ки аз ҳамун чашмае, ки ҳамун мардум медонад, ҳамун чашма медонад ва ҳатто намедонанд, ки ҳамун чашма дар куҷост, вале мефаҳманд, ки ҳамин чашма дар Тоҷикистон аст. Ҳамин хеле дигар мусиқӣ аст. Ин як тарафи масъала аст. Ва дигар тарафе, ки гуфтем, ки мизи мудавар аст, ина мо метавонем, ки як ҷо бишинем бо тамоми ҳунармандон, бо мусиқӣ, як маслиҳат, як чақчақ мекунем ва бо асбобҳо мегӯем, ки ина ин асбоб аст, ин асбоб аст. Вале барои мисол мегӯям, камакак мегӯям, ки мисол, баъзе ҳунармандо як мусиқӣ мебароранд. Мусиқӣ хуб аст, чунки мусиқӣ хуб аст, вале лаҳни мусиқӣ ҳатто бо ҳамун асбобе, ки навохтан, барои мисол, як асбоби туркӣ истифода мебаранд, як асбоби ҳинду истифода мебаранд, як асбоби дига мегӯянд, чунки вай лаҳни худа дорад. Тамоми асбобҳо вай лаҳни худа доранд. Чихе ки мо мегӯем, ку нимпардаҳо, аммо нимпарда асосан дар мусиқии мо кам аст. Дар мусиқии, мисол, Бадахшон нимпарда дорад, вале асбобҳои бадахшонӣ, ки бо нимпарда навохта мешавад, вай парда надорад тамоман. Масалан, кадом асбобҳо? Асбоб, барои мисол, рубоби помирӣ, ҳамун тамбури помирӣ. Бепардаанд. Парда надоранд, парда надоранд. Ва ҳатто баъд вақтҳои шӯравӣ, ки ёд дошта бошед, вақте ки тору ин чизҳо истифода мебурданд, тор, мисол, моли мардуми Эрону Озарбайҷон аст, аммо бисёртараш нимпарда надоштанд ва бо ҳамун нимпарда мусиқӣ сохтаам намешуд. Нобовар, дар бораи ҳамун генокоди фарҳангии мардуми тоҷик мехоҳам бештар ҳарф бизанед, ки чӣ гуна аст ин генокоди фарҳангии мардуми тоҷик? Барои мисол, Мо дар ҳамин муҳит калон шудем, дар ҳамин муҳит ба воя расидем. Яъне ки дар ҳамин муҳит вақте ки мо ба воя расидем, барои мисол, ману Аҳмад дар Бадахшон бузург шудем ва дар Бадахшон бубинед, ки вақте ки одам ба дунё мебиёяд, мусиқӣ махсус аст барои пайдоиши одам. Чӣ тавр? Барои мисол, ритми даф аст, махсус аст, даф мезананд, ки одам ба дунё омад аллакай. Баъд вақте ки ӯна дар гаҳвора хоб мекунанд, мо лалаик дорем, лалаик дорем. Баъд ки калонтар шуд, меравад, даргилик дорем, даргил мешавад, яъне ки пазмони ҳамон кас ҳастем. Ва дубора зиндагие ки сар мешавад, онҷа ба тӯю хурсандӣ, он чиз, ин махсус мусиқии худа дорад. Тӯю сур, дар сур, мисол, барои мисол, тӯи бадахшонӣ як китоби пурра аст, ки аз аввал аст, аз ҳамун шо чӣ хел сар мешавад, чӣ хел оббозӣ мекунад, чӣ хел либос мепӯшад, чӣ хел либос мепӯшад, кадом либос мепӯшад, арӯс чӣ мепӯшад, ин ҳамаш хушрӯй кардааст. Ина бибин, чӣ хел фарҳанг аст. Ҳамин вақте ки бо ҳамин чиз ба воя расидӣ, ин аллакай ба генокодат худат таъсир мекунад, ту бо ҳамин хел чиз мешавад. Ва вақте ки дар ҳамин рӯзо, мисол, гурӯҳи Шамс як мусиқия мегирад ва барои мисол, «Айму кабутар», дар мусиқии «Айму кабутар», яъне ки ҳамун чӣ мегӯянд ку, ҳамун нозукӣ, пропорция ба урусӣ мегӯянд ку, ҳамун, яъне ки хело хело дуруст мо ина чиз кардем, чӣ мегӯянд? Истифода бурдед. Истифода бурдем ва ҳам дар ҳамун ҷо ҳам хулас дар ҳами худи ҳами кабутар, яъне ки ҳамун дар бораи ҳамун генокоду, дар бораи ҳамун лаҳн ки гап мезанам, ҳам лаҳни мардуми шимол аст, ҳам ҷануб аст, ҳам мардум, мисол. Яъне агар бо забони технологияи имрӯза сода карда бигӯем, ин ҳамин аст, ки масалан як барнома ё як замима, нармафзорро мегирем, насб мекунем, системаи iOS мегӯяд, ки ин барои iOS нест, намешавад, ё ин ки ин барои Android нест, намешавад. Мешавад, ягон бо ягон фанду фиреб мегузаронӣ, вале умраш кӯтоҳ аст. Яъне сабаби умри кӯтоҳи бархе аз таронаҳо ҳамин аст, ки генокоди фарҳангии миллӣ надоранд. Надоранд, надоранд, надоранд. Ман намегӯям, ки дар мо 100% аст, вале шояд ки аз мо бисёр хатогӣ бошад, вале ҳаст. Ман шахсан, мисол, мегӯям, ки бисёр ҷоҳо мо ҳам хато кардем, ҳатто бо худи мусиқие, ки мусиқии сирф бадахшонӣ аст, бо ҳамун баъзе вақтҳо мо хатогиҳо рӯй медиҳем. Аҷоиб! Ва воқеан ҳам як мизи мудаввар бояд ки ташкил кунем атрофи ин мавзӯъ. Мавзӯи хеле муҳим аст, генокоди фарҳангии миллати тоҷик. Аҷоиб аст. Баъди чанде бо суҳбатро бо Нобоварҷон. Фарҳанг асту мо бисёртар дар бораи генокоди ҳамун мусиқи, лаҳн. Лаҳн. Лаҳне ки аст, барои мисол, ҳатто бигӯем, ки аккорд, он аккордҳоро пайдо кардан бисёр мушкил аст. Вале шумо пайдо кардед. На, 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 то ҳанӯз не. Баъзе вақтҳо ман мегӯям, ки мо ҳам ҳатто бисёр хатогиҳо роҳ медиҳем, фикр мекунем, ки ҳаст, баъд бо мебинем, ки каме. Як саволи дигар: аз сарояндаҳои номдори тоҷик ҳамин генокоди, умуман мусиқии миллиро кадоме аз сарояндаҳо пайдо карданд? Яъне ҳамин, чӣ бигӯям, ҳамин мӯъҷизаи сеҳрнокро кадоме аз онҳо пайдо карданд? Биё, Орзуҷон, ин хел гап мезанем, ки агар мо худи, мисол, ҳофизо, сарондаҳоро бигирем, қариб ки дар аксари сарондаҳо ин чиз вуҷуд дорад. Бештар дар кадомаш? Барои мисол, аз худи, мисол, калонсолон сар кунем, аз худи, мисол, устод бузургон. Бузургон, Одина Ҳошим, Зафар Нозим. Мисол, ҳозир то устод Давлатманд Холов, ҳама ино доранд, ҳама доранд. Вале ҳозира мо гап мезанем дар бораи мусиқии муосир. Инҳом доранд. Барои мисол, ҷавонон, мисол, худи Хайриддин Шариф дорад. Ҳама бачаҳое ки ҳастанд, ҳама ҳунармандое ки, бачаҳое ки, мисол, нав пайдо мешаванд, ҳама доранд, духтару бачаҳо. Вале аз сабабе ки ҳама мусиқӣ риоя кардан намешавад, вай як рӯз, 2 рӯз мегӯем, ки ина як суруди нав, мо наметавонем гуфтан, ки кадом суруди нав баромад. Вале, Нобовар, бубинед, ки онҳо дар студияҳои хориҷи кишвар сурудҳои худро таҳия мекунанд, сифати болоро интихоб мекунанд. Бо вуҷуди сифати баланд, бо вуҷуди, масалан, интихоби студияҳои пешрафтаи хориҷӣ, тарона зинда намемонад, умри тӯлонӣ надорад. Чаро? Чаро? Яъне сифат нақш намебозид? Сифат дар он маврид сифат рола бозӣ намекунад, баръакс, як хатари бузургтар аст. Чунки бибин, ки мисол, як суруд, барои як суруда тайёр кардан, барои мисол, як суруда тайёр кардан, бибинед, ки барои мисол, мусиқии Мардуми Покистон буд, мисол, ё Африқо бигӯем. Ва вақте ки ягон продюсер, ягон мусиқашиноси франсавӣ бо онҳо кор мекунад, вай аввал қариб ки 10-15 сол дар Эрон ё дар Покистон зиндагӣ мекунад ва ин чиза ёд мегирад. Баъд мебиёяд, 15 сол умри худа дар мушкилию чӣ мегузаронад дар Покистон ё дар ягон кунҷи Африқо ва баъдан ба Фаронса мебиёд ё ба Олмон ё ба Амрико мебиёяд ва баъдан сар мекунад, ина чунон дуруст мекунад, ки дар тамоми дунё машҳур мекунад ва он давра худи, мисол, муаррифӣ мекунад ё мусиқии Африко, мусиқии Покистон ё хел хел. Бар мо баръакс аст, мо мегӯем, мекушем. Бале, суҳбати мо баъди чанде боз шур мегирад, мунтазир бошед. Азия Плюс ва Ориёнбонк тақдим мекунанд. Тарона Music Award 2021. Ҳодисаи деринтизор. Хотирмону шавқангез. Баъди чанд соли таваққуф мо бармегардем. 11 декабр, соати 16, Кохи Суруш. Шарики кул Ориёнбонк. Шарики расмӣ Мармарӣ. Тарона Music Award, тантанаи ҳунар. Дурбин. Нобовар, ҳоло мехоҳам дар бораи омодагӣ ҳарф бизанем, чун шумо гуфтед, ки дар суруди сол бо либосҳои хос мебаромадед, яъне омодагӣ мегирифтед, либосҳо либосҳои миллӣ буданд, ороиш ёфта буданд, музайяну бисёр зебо. Имсол чи? Имсол чӣ гуна либосро интихоб мекунед? Имсол насиб бошад, ки баъд аз хело таваққуф боз таронаи сол, яъне ки дубора ба саҳна мебиёяд. Ман фикр мекунам, ки аз ҳамун сурудҳои пеш, сурудҳои соли пештара, ки мо либосҳо омода кардем, аз ҳар суруди сол яктоӣ мепӯшем. Мо ки ҳашт нафар ҳастем. Микс мекунед? Микс мекунем. Ҷолиб аст. Шояд каме хеле мекунем. Аҷоиб аст, аҷоиб аст. Чанд нафар рӯи саҳна меоянд имсол? Албатта ки гурӯҳи Шамс мо ҳашт нафар ҳастем. Ҳашт нафар. Биёед, ном ба ном ҳисоб мекунем бачаҳоро. Албатта ки Ман медонам, ки Аҳмад Асалбеков. Ёқуб, Иқболшо, Зариф, Муборак Қадам, Баҳодур, Давлатёр, Аҳмад, Нобовар. Ҳашт кас шуд. Ҳашт кас, ҳашт кас шуд. Хулоса, фикр мекунам, ки ин ҳашт кас як шӯр барпо мекунанд дар саҳна имсол. Агар ҷой тангӣ накунанд. Ҷой тангӣ накунад. Ана ин саволи бисёр. Сурудҳои соли қаблӣ, он ҷашнвораҳо дар Кохи Борбад баргузор мешуданд ва ин хело Кохи Борбад саҳнааш ҳам саҳнааш, ҳам мардум зиёд, чӣ қадар мардум зиёд бошад, ва хеле омодагии хуб буд дар он давра, ки шароити хубам набуд, вале бисёр хуб ташкил карданд. Хуб, чун дар бораи Кохи Борбад ҳарф задем ва дар бораи толори консертӣ ҳарф задем, ман мехоҳам андешаи шуморо бипурсам, ки ҳоло масалан, Кохи Борбад дастрас нест барои баргузории консертҳо. Шумо чӣ гуна худро ҳис мекунед дар саҳнаҳое, ки ҳоло пешкаш мекунанд? Яъне саҳнаи Кохи Суруш ҳаҷман каме танг аст ва хурд аст. Ин барои сароянда ягон аҳамият дорад? Масалан, сароянда худро чӣ гуна ҳис мекунад дар саҳнае, ки ба инобат гирифта нашудааст баъзе талаботи технологӣ? Оризуҷон, аз лиҳозе агар саҳна бигирем, дар баъзе мавридҳо мо мехоҳем, ки саҳна тангтар бошад, ва дар баъзе мавридҳо, барои мисол, дар ҳамин хел ҷашнвора бояд саҳна бузургтар бошад. Шояд ки зиёдтар декорация талаб мекунад, зиёдтар як навоварӣ талаб мекунад. Барои ҳамин бояд бузургтар бошад. Ва баъзе вақтҳо ки консертҳое, ки мисол мо хурд, консертҳои зинда ман дар назар дорам, мо хурд, ҳатто консертҳои акустикӣ, дар он маврид чӣ қадар хурдтар бошад, чӣ қадар мо бо ҳам бошем, ҷафстар бошем, бо ҳам хубтар аст. Хуб, ягона толоре, ки гунҷоиши бениҳоят калон дорад, ин Кохи Борбад аст, ки ҳудуди 2000 тамошобинро дар худ мегунҷонад, ва дигар толорҳои консертӣ, ки ҳастанд, 500 нафар, 400 нафар, 800 нафар ва ғайра. Ба назари шумо, ин кофӣ аст барои Душанбеи зебову бисёр ҳам дилрабои имрӯзӣ, барои Душанбее, ки ҳар сари вақт, масалан, метавонанд сарояндаҳои хориҷӣ биёянд, ситораҳои масоҳатнок, масалан, ситораҳои сатҳи ҷаҳонӣ чун меоянд, дар ҳамин толорҳои 500 нафара ва 800 нафара оё ҷоиз аст консертҳоро баргузор кардан ё сохтани ягон толори, масалан, ҳаҷман калон зарур аст дар Душанбе, ба назари шумо? Зарур аст, зарур аст. Барои мисол, вақте ки мо 2018 консерт доштем, як турнеи хуб доштем қариб дар дунё, дар Африкову Ҳиндустону дар Аврупо. Вақте ки мо ба Ҳиндустон омадем, дар Мумбай ҳудуди 40 000 мухлис буд. Дар зери толор? Дар толор. О, толори 40 000 нафара? На, он толора ва як толори барои шояд чиз буд, выставка. Намоишгоҳ. Намоишгоҳ буд, вале дар муддати як ҳафта уна чунон карданд, ки як толори хуб карданд, ҳатто то ҳамон ки садош хуб бошад, омода карданд, ва қариб 40 000 буд. Ва хай, дар Португал ва як толори бузургтарини Аврупо аст, омода аст барои як 30 000, 27 000 буд инҷа. 30 000, 27 000. Ва баъзе вақтҳо мешавад, ки консертҳои бузург дар стадионҳо, дар ҳатто дар аренаҳои хоккей баргузор мешаванд. Ва дар мо ақаллан як толори 2000, 3000-а бошад, бисёр хуб аст. Борбад хуб аст, вале барои Ҳоло дастрас нест. Ҳоло дастрас нест, вале хуб аз Барои баъд аз таваққуф, барои таронаи сол, хоб, фикр мекунам, ки кору Кохи Суруш хуб аст, бисёр хуб аст. Ин барои соли аввал ва аз рӯи нақшаҳо ва дурнамо соли оянда, яъне соли 2022, Тарона Music Award бояд боз ҳам доман паҳн кунад, вусъат бигирад, умуман бояд боз ҳам шукӯҳ шаҳоматаш бештар бигардад. Бо назардошти ин ҳама талабот, ман фикр мекунам, ки ин фақат оғози кор аст, қадами аввалин аст, яъне аввали эҳёшавӣ аст. Соли дуюм, яъне соли 2022, Тарона Music Award боз ҳаҷман бениҳоят домангир мешавад. Мунтазир бимонед. Ман сипос мегӯям ба Нобовар Шаноров, ба Аҳмадҷон, аслан ба гурӯҳи писандидаи мардуми тоҷик, гурӯҳи овозадори Шамс, ки ин қадар солиёни сол мавқеи худро нигаҳ дошта тавонист. Дар тӯли фаъолияти гурӯҳи Шамс чандин гурӯҳҳо таваллуд шуданд, аз ҳам ҷудо шуданд, пош хӯрданд, шикаст хӯрданд, боз ба ҳам омаданд, боз дубора аз ҳам ҷудо шуданд бисёре аз гурӯҳҳо, вале гурӯҳи Шамс пойбарҷост ва кошке ки то охир ҳамин хел пойбарҷо, муттаҳид, иттифоқ бимонанд бачаҳои гурӯҳи Шамс, зеро ҳамаашонро мо мешиносем, чеҳраҳои зебои онҳо ҳамеша дар пеши назари мо аст, хоҳ навозандаҳо, хоҳ сарояндаҳо, ҳамаашон бачаҳо хеле азизанд барои мардуми мо. Ҳар кадоме аз онҳо боз сабку салиқаи худро доранд, ҳатто Зарифбек бо либоспӯшиаш, ҳатто дигар бачаҳое ки ҳастанд, аз якдигар фарқ доранд, хеле ҷолибанд. Ва барномаи имрӯзаро ман мехоҳам, ки бо як замзамаи зебои ошиқона бо садои дилангези Нобовар хотима бибахшем. Ва қабл аз ин мехоҳам саволи охиринро ба Нобовар пешкаш кунам. Бисёри мухлисон мепурсанд, ки чаро Нобовар, яъне нобоварӣ, бовар накардан. Ман ба чанде аз дӯстонам гуфтам, ки на, ин дигар маъно дорад, ноб овар, яъне ноб ин ман аз рӯи илми забоншиносӣ ба арзи ҳамаи шумо мерасонам, ки ҳамин вожаи ноб ин як чизи нав аст, як чизи тоза, як чизи шаффоф, зулол, хурсандӣ, яъне ноб овар, яъне ноб хурсандиву тозагиву шодӣ меорад, аммо вақте ки талаффуз мекунад, нобовар мешавад. Бигзор касе ки чӣ хел бифаҳмад, амон хел хуб аст, дуруст аст. Аслан он чизе ки ман гуфтам, дуруст аст ба назарам. Албатта, албатта. Нобовар, нафаре ки ноб ноб меорад, хурсандӣ, тозагӣ, софӣ, беғашӣ ва дигар. Он тарафаш ба фаҳму ба зеҳни дигар мардумо авола мекунем. Ва ман дар охир мехоҳам, ки боз бори дигар хело хурсандам, ки баъд аз чанди таваққуф боз дубора ин таронаи сол боз аз нав зинда мешавад. Хело хурсанд ҳастам ва барои тамоми мухлисон ин хурсандиро муборак мегӯям ва бигзор, ки завқи баланд дошта бошанд, чӣ ҳунармандон, чӣ мухлисон, ва хуш бошанду хурсанд бошанд, сеҳату саломат бошанд. Сипосу сипосу сипос. Бо садои Нобоварҷон барномаи имрӯзаро ба анҷом мерасонем. Ва ин суруда мегӯем: ҳоло ки метавонем, бояд дил ситонем, ҳоло ки метавонем, бояд дил ситонем, худро ба базми ёрон бо чангу расонем, худро ба базми ёрон бо чангу расонем. Даф бизанед, ҳамдилон, чарх занед, дӯстон, даф бизанед, ҳамдилон, чарх занед, дӯстон, чарх занед, даф занед, чарх ба ҳар тараф занед, чарх занед, даф занед, чарх ба ҳар тараф занед, чарх занед, даф занед, хушӣ кунед, хурсандӣ кунед, сеҳату саломат бошед. Хит на Азия Плюс представлен техноторг. Азия Плюс ва Ориёнбонк тақдим мекунанд. Тарона Music Award 2021. Ҳодисаи деринтизор. Хотирмону шавқангез. Баъди чанд соли таваққуф мо бармегардем. 11 декабр, соати 16, Кохи Суруш. Шарики кул Ориёнбонк. Шарики расмӣ Мармарӣ. Тарона Music Award, тантанаи ҳунар.